ассалому алайкум дӯстони азиз, духтур Умар Азизов ҳастам, ҷарроҳ, уролог ва андрологии клиникаи Евромед. Дӯстони азиз, имрӯз тасмим гирифтем ки дар бораи таъсири системаи асаб ба мардонагӣ суҳбат кунем ва то ҳанӯз ин гуна навор надоштем. хоб пас аз тамошои навор ман боварии комил дорам ки ҳар нафари шумо ҳатто духтурно рафта худатон метавонед фаҳмед ки мардонагии шумо аз ҳисоби асабатон заиф аст ё аз ягон мушкилии дигар. хуб барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед, лайк гузоред ва комментарий нависеду ба ёру дӯстони худ равон кунед. хуб дӯстон, зиёдтар беморон бо мушкили мардонагӣ бо се чор шикоят ба назди ман меоянд. Якум, бо шикояте ки зудинзолӣ доранд, яъне алоқаи ҷинсии онҳо бениҳоят кӯтоҳ аст, 1-2-3 дақиқа ё ин ки камтар. дуюм, бо шикояти заифшавии худи мардонагӣ, яъне мегӯянд ки мардонагиам заиф аст ва ҳангоми алоқаи ҷинсӣ кардан дуюм маротиба заиф шуда рафтан мегирад ё умуман дуюм маротиба алоқаи ҷинсӣ кардан наметавонам. ва сеюм, умуман бо шикояти заифии мардонагӣ мегӯянд ҳатто дар якум гӯем маротиба мардонагиам пурра сахт намешавад. хуб дӯстони азиз, бисёр вақт мушкилӣ бо системаи асаб низ метавонад пайдо шавад дар шумо ва ба ҳамин яъне шикоятҳо оварда расонад. дӯстони азиз, пас аз тамошои навор ман боз мегӯям шумо худатон метавонед хулоса кунед ки мардонагии шумо аз рӯи асабатон заиф аст ё ягон мушкили дигар ва бояд шумо ба назди духтур равед ё ин ки не. хуб дӯстони азиз, пеш аз шурӯъи мавзӯъ мехоҳам як эълони бениҳоят муҳимро ба сами шумо расонам ва баъд наворро шурӯъ мекунем. дӯстони азиз, ҳар нафаре ки зудинзолӣ дорад, яъне тестамон кунӣ дорад ё ин ки мардонагиаш заиф аст, метавонад ки ду корро анҷом диҳад. Якум, агар ки ба душанбе омада тавонед ба клиникаи Евромед, марҳамат, ман рақамҳои клиникаро дар рӯи экран мегузорам, занг занед, биёед, ҳар чизе ки аз дасти мо меояд барои шумо мекунем ва шукр, дар 95% ҳолатҳо ба ин гуна беморон мо кӯмак расонида метавонем. дуюм, агар шумо ин гуна мушкилиҳоро дошта бошед, зудинзолӣ ё ин ки заифии мардонагӣ ва имконияти ба душанбе омаданро надошта бошед, шумо метавонед пас аз 2 ҳафта 16 ноябр дар вебинари мо иштирок кунед. Вебинари мо, дӯстони азиз, рӯзи 16 ноябр дар телеграм мегузарад. барои номнавис кардан метавонед ба рақамҳои клиника, махсусан ба рақамҳои менеҷер Хуршед ва Идрис ба телеграм танҳо нависед, номнавис кунед ва интизори вебинар шавед. Вебинар бениҳоят хуб мегузарад, дӯстони азиз, ва 99% шахсоне ки дар вебинарҳои гузашта иштирок кардагӣ буданд, тавонистанд ки алоқаи ҷинсии худро якчанд маротиба хуб кунанд ва метавонам отзубҳои он шахсоне ки иштирок кардагӣ буданд дар телеграм гузорам. марҳамат, дар омада интизор бошед. хуб, биёед акнун шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро. мавзӯи имрӯзаро мехоҳам бо як нақли ҷолибе ки дар практикаи худам ман дидагӣ ҳастам шурӯъ кунам. як беморе доштам. Он бемор бениҳоят шахси машҳур аст дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва як камбудӣ дошт, заифии мардонагӣ. гуфт ки тӯли 6-7 сол мешавад ки ба тамоми клиникаҳо муроҷиат кардагӣ аст ва ҳар ҷое ки меравад барои ӯ простатит диагноз мегузоранд ва 10 рӯз 12 рӯз ба қавле аз қафо массаж мекунанд аз сурохи мақъад, агар шумо надонед, ва инчунин баъзе аппаратҳоро дохили сурохи мақъад мекунанд барои тавбат кардани худи простата ва мегӯяд тӯли 10 рӯз 14 рӯз кӯмак мекунад, вале боз ҳамин мушкилии заифии мардонагӣ сар мешавад. ва гуфт ки то 6-7 сол аллакай чунон одат кардагӣ аст ки ҳар ҷое ки равад медонад ки барои ӯ аппарат мегӯянд ва инчунин массаж мегӯянд аз қафо. барои ҳамин мегӯяд ман аз баски имконият доштам, худам ҳамин аппаратро харидам, то ҳанӯз истифода мекунам ва инчунин худам мегӯяд дар як сол 2-3 маротиба худамро 2-3 курс, яъне 10 рӯза 12 рӯза худашро бо ангуштон аз қафо, яъне худашро массаж мекунад ва мегӯяд бовар кунед безор шудагӣ ҳастам. таъсир танҳо 10-12 рӯз то 14 рӯз асту боз ҳамин мушкилӣ сар мешавад. хуб, пас аз суҳбат кардан танҳо як суол, дӯстони азиз, мо бо як савол тавонистем ки фаҳмем ки мардонагии ҳамин бемор аз рӯи асабаш заиф аст ё аз рӯи ягон мушкилии дигар. хуб, шумо ҳам ин саволро метавонед дар худ диҳед. хуб, аз бемор суол кардам ки ҳамин мардонагии шумо саҳар вақте ки аз хоб бедор мешавед, яъне сахт мешавад ё ин ки не, ё ин ки давоми рӯз, шабона ягон вақт мардонагии шумо хуб сахт меистад ё ин ки не? гуфт ки бале, ҳамин хелам аст. ҳар саҳаре ки аз хоб бедор мешавам, мардонагиам сахт аст, давоми рӯз баъзе вақт безобита мекунад, шабона низ, вале ҳар гоҳе ки ман мехоҳам алоқаи ҷинсӣ кунам, ё ин ки сахт намешавад, ё ин ки сахтам шавад, ҳангоми алоқа боз суст шуда рафтан мегирад. хуб дӯстони азиз, танҳо бо ҳамин як савол мо муайян кардем ки бемор, яъне шахсе ки тавбат гирифтагӣ аст, аз бемории набудагӣ тавбат гирифтагӣ аст. ӯ сабаби мардонагиаш, яъне заифшавиаш аз рӯи простатит нест.
чунки аз рӯи системаи асабаш аст. хуб чӣ гуна ман фаҳмидам ки аз рӯи системаи асабаш аст? хуб дӯстони азиз, вақте ки мардонагӣ заиф мешавад, агар аз рӯи ягон беморӣ бошад, саҳар давоми рӯз ё ин ки шабонаам агар ҳатто фаъол шавад, метавонад ки заиф фаъол шавад. агар масалан бемори қан бошад, простатит бошад ё ин ки тестостерон паст бошад, бемор мегӯяд ки ё умуман саҳар мардонагиам намехезад, ё ин ки мегӯяд давоми рӯз ё ин ки хезад, ё ин ки ҳангоми алоқаи ҷинсӣ хезад, метавонад ки заиф хезад, ҳатто ҳангоми худризоӣ ки ман барои шумо тавсия намедиҳам. хуб агар бемор гӯяд ки саҳар мехезад давоми рӯз, албатта ки вақте бемор аз хоб мехезад, саҳар вақте бедор мешавад, аллакай мардонагиаш сахт аст. агар бемор солим бошад, ягон мушкили дигар надошта бошад, яъне аз рӯи системаи асабаш бошад, ба хотире ки саҳар бисёриҳо гумон мекунанд ки вақте аз хоб бедор мешавем мардонагиамон яъне бақувват мешавад, сабаб дар пешоб аст, вале ин миф аст дӯстони азиз. Сабаб дар он аст ки вақте шумо солим бошед, вақте аз хоб бедор мешавед, дар ҳамин марҳила тестостерони шумо бениҳоят баланд аст ва асаби шумо инчунин ором аст, барои ҳамин мардонагии шумо сахт мешавад. вале агар шумо ягон мушкили дигар дошта бошед, мисли простатит, недостаточность тестостерона, ё ин ки бемории қан, фишорбаландӣ, ё ин ки атеросклероз, дар ин ҳолатҳо дӯстони азиз мардонагии шумо саҳар сахт намешавад. агар хезадам каме сахт мешаваду боз хоб меравад. ва танҳо бо ҳамин як суол дӯстони азиз мо муайян кардем ки бемор психогенная эректильная дисфунксия дорад ва пас аз машварат кардан ва пас аз суҳбат кардан бо якчанд таблетка ҳатто тавонистем ба бемор кӯмаки худро расонем ва бемор то ҳанӯз ба клиника барои хабаргирӣ омада меравад. хуб дӯстони азиз, мақсад дар ин аст ки барои муайян кардани табобати худи эректильная дисфунксия, яъне заифи мардона, аввал мо бояд сабабашро муайян кунем. дар бисёр ҳолатҳо шумо худатон низ метавонед ки муайян кунед ки эректильная дисфунксия, яъне мардонагии шумо аз рӯи системаи асабатон заифшудагӣ аст ё ягон мушкилии дигар. яке аз дурӯғ ва мифҳое ки дар байни мардуми мо мутаассифона зиёд паҳн шудагӣ аст, гӯё ки простатит ҳамавақт мардонагиро заиф мекунад. вале дӯстони азиз, ин гуна нест. простатит баробари заифшавии мардонагӣ нест. бисёр бемороне ҳастанд ки ҳарчанд дар узи ё ин ки дигар ташхисҳо мазок месупоранд, простатити бениҳоят вазнин мебарояд, вале онҳо ягон мушкилӣ бо мардонагии худ надоранд. простатит дӯстони азиз танҳо дар як ҳолат метавонад мардонагии шуморо заиф кунад ё ин ки хоҳиши алоқаи ҷинсии шуморо кам кунад, яъне либидоро кам мекунад. дар як ҳолат вақте шумо дард ё ин ки нороҳатӣ дар худи пешобдон, узвҳои таносул, сурохи мақад ё ин ки пах мегӯянд, яъне қадкашак, дар ин ҷойҳо агар дар шумо нороҳатӣ ё ин ки дард бошад, пас ин сабаб мешавад ки хоҳиши алоқаи ҷинсии шумо кам мешавад, шумо тест тамом мекунед ё ин ки мардонагии шумо заиф мешавад. дӯстони азиз, сабаб дар он аст ки худи простатит нест, сабаб дар дард ҳаст. дӯстони азиз, тасаввур кунед ки як ҷои бадани шумо масалан дард мекунад, масалан дандони шумо агар дард кунад, барои шумо дӯстони азиз алоқаи ҷинсӣ ба ёд мерасад ё ин ки не? албатта не. шумо кӯшиш мекунед ки аввал ҳамин мушкилиро бартараф кунед, баъдтар баъд метавонед ба ин кор машғул шавед. ин ба қавле бовар кунед, ин кори осон аст ва худи шумо низ метавонед ин чизро дарк кунед. вақте ки дард дар қисми поёни бадан аст, яъне дарди музмин дар коси хурд, дар узвҳои мардона ё ин ки болои пешобдон, пас дӯстони азиз алоқаи ҷинсӣ ба ёди шумо намерасад, мардонагии шумо заиф мешавад. ин ба қавли естественно аст. бояд ҳамин мушкилиро агар шумо бартараф кунед, ба таври автоматӣ мардонагии шумо бақувват мешавад ва шумо сиҳату саломат мешавед. дӯстони азиз, барои ҳамин ин миф аст ки гӯё ки дар узи масалан шуморо беморро медорам ки мегӯянд ки манро гуфтанд ки ту бениҳоят варами калон дорӣ, простатити вазмин дорӣ ва дар мазок низ лейкоцитҳои бениҳоят баланд дорӣ. дӯстони азиз, мо анализҳоро табобат намекунем, мо худи беморро табобат мекунем. бемор, шикояти бемор муҳимтар аз он ташхисҳо аст. дӯстони азиз, ҳатман ин чизҳоро аҳамият диҳед, ба ин чиз бовар накунед. бигзор гӯянд простатити шумо вазнин аст, вале шумо метавонед простатити вазнин варам ҳам дошта бошед, лекин мардонагии шумо метавонад аз рӯи ин чиз заиф нашуда бошад. шояд системаи асаби шумо бошад. дӯстони азиз, акнун биёед ман дар рӯи экран як таблица мегузорам ва шумо пас аз яъне тамошо кардан метавонед худатон фаҳмед ки мардонагии шумо аз рӯи простатит заиф шудагӣ аст ё ин ки аз рӯи системаи асаб, яъне аз ҳолати равонии шумо вобастагӣ дорад, яъне психогенная эректильная дисфунксия аст. хуб дар рӯи экран дӯстони азиз ман мегузорам ки заифшавии мардонагӣ аз рӯи системаи асаб, яъне психогенная эректильная дисфунксия ё ин ки аз рӯи бемории простатити музмин.
хуб агар ки дӯстони азиз аз рӯи системаи равонӣ бошад яъне психогенная эректильная дисфунксия бошад бисёртар дар ҷавонон дида мешавад ва бисёртар беморӣ як бора шурӯъ мешавад. бисёр ҳолатҳо бемороне ки назди ман меоянд ҷавононе ҳастанд ки мехоҳанд оиладор шаванд мегӯянд ки як бор бо кадоме карда будам ба қавле падвадӣ шудам баъд аз ҳамин боварӣ ба худам гум шудагӣ аст ба синдром тревожного ожидания сексуальной неудачи гирифтор мешаванд яъне бемор алоқаи ҷинсӣ накарда аллакай боварӣ ба худаш гум мешавад ва фикр мекунад ки ҳоло алоқаи ҷинсӣ кунам намешавад падвадид мешавам ё ягон мушкилии дигар мешавад. Барои ҳамин бемороне дорам ки солҳои дароз ҳатто оиладор намешаванд. Фикр мекунанд ки мардонагиашон ҳангоми оиладоршавӣ ба қавли падвадид мекунанд чунки аллакай як бор падвадид шудагӣ аст ва барои ҳамин оиладор намешаванд. хуб дӯстони азиз агар ки аз ҳисоби простатит бошад заифшавии мардонагӣ ин бисёртар оҳиста оҳиста мешавад яъне бемор мегӯяд хуб будам оҳиста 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 заиф шуда рафтан гирифт. дуюм агар шумо хоҳед ки фаҳмед ки мардонагиятон аз рӯи системаи асаб заиф шудагӣ аст шумо бояд аҳамият диҳед масалан саҳар бегоҳ ё ки шаб мардонагӣ сахт мешавад ё ки не ё ки ҳангоми худризоӣ ки ман барои шумо маслиҳат намедиҳам бисёр беморон барои фаҳмидан метавонанд масалан ҳамин корро худашон мекунанд ва мебинанд агар дар ҳамин ҳолат хуб бошад донед ки системаи асаби шумо аст мушкили яъне психогенная эректильная дисфунксия аст вале мардонагии шумо хуб аст. хуб агар ки аз рӯи простатит бошад дӯстони азиз саҳар яъне ки ҳангоми худризоӣ ки ман боз мегӯям барои шумо тавсия намедиҳам мардонагии шумо дӯстони азиз заиф мешавад ва то бемориро бартараф накунед ин мушкилии шумо гум намешавад. сеюм агар аз рӯи системаи асаб бошад дӯстони азиз тарсу нобоварӣ ва стрессу депрессия дорад бемор яъне ягон аломати дарду нороҳатӣ дар болои пешобдон дар узвҳои таносул надорад танҳо тарсу нобоварӣ ва стресс дораду халос ё ин ки депрессия. вале агар ки аз рӯи системаи яъне аниқтараш проблемаи простатит бошад пас бемор аз дарду нороҳатӣ шикоят мекунад дар болои пешобдон ё ин ки мегӯяд ки мушкилӣ бо пешоб дорад ва дигар мушкилиҳо дар худи ҳамон узвҳои таносул дард дар сурохи мақъад ҳатто дар қисми поёни чорбанд. чорум дӯстони азиз дар шахсоне ки мардонагиашон эректильная дисфунксия ба қавле аз рӯи системаи асаб аст аниқтараш психогенная эректильная дисфунксия доранд агар мо ҳамон стрессу депрессияро гум кунем баъзе дорои асаб диҳем ё ин ки бемор истироҳати хуб кунад мардонагиаш метавонад ки беҳтару хубтар шавад. вале агар ки аз рӯи хронический простатит бошад заифшавии мардонагӣ ӯ ҳатто чӣ қадаре хоҳад истироҳат кунад дар маллӣ бирафт ҳатто истироҳат кунад дӯстони азиз мардонагии ӯ хуб намешавад то вақте ки яъне ҳамин мушкилиро бартараф накунад яъне проблемаи простатитро гум накунад агар ки гум кард чӣ хеле гуфтам ба таври автоматӣ метавонад мардонагиаш хуб шавад. панҷум яке аз доруҳои машҳуре ки бисёр беморон истифода мекунанд ба қавле вазбудителиҳо ҳастанд ки мо дар забони тиб онҳоро ингибитори фосфодиэстераза пятого типа мегӯем. агар шахсоне ки аз рӯи системаи асабаш мардонагиаш заиф шудагӣ аст агар ин гуна доруҳоро истеъмол кунанд метавонанд яъне бемор ин доруҳо кӯмак расонанд ҳарчанд муваққатан. вале агар шумо ягон мушкилии дигар дошта бошед яъне дар назар дорам простатит дошта бошед вазбудителиҳо ба қавле метавонанд барои шумо каме кӯмак кунанд ё умуман кӯмак накунанд муваққатан кӯмак кунанд ё ин ки пурра сахт накунанду бемор боз ҳамон мушкилиро дар худ эҳсос кунад. хуб дӯстони азиз аз рӯи таблица ман метавонам барои шумо тавсия диҳам ки ин таблицаро ба қавле скриншот кунед ва метавонед ба ёру дӯстони худ равон кунед. пас аз яъне хондани ин таблицаҳо ва пас аз ҷавоб додан ба ин саволҳое ки дар рӯи ҳамин экран аст шумо худатон аллакай метавонед фаҳмед ки мардонагии шумо аз рӯи простатит заиф шудагӣ аст ё ин ки аз рӯи системаи асаб. вале ногуфта намонад дӯстони азиз ки боз ҳаст смешанная эректильная дисфунксия вақте бемор ҳам мушкилӣ бо системаи асаб дорад ва ҳам бо простатит яъне ҳам дарду нороҳатӣ дар қисми поёни кос дорад ва инчунин мушкилӣ бо стресс депрессия ва ғайраҳо. дӯстони азиз дар мавзӯи заифии мардонагӣ ва инчунин тестамокунӣ ҳатто рӯзи 16 ноябр як вебинари бениҳоят хуб мекунем ва бори дигар ёдовар мешавам ки шумо метавонед ба клиникаи Евромед ба рақамҳои менеҷери клиника ба телеграм нависед номнавис кунед ва интизор бошед. хуб дӯстони азиз агар шумо фаҳмидед ки мардонагии шумо аз рӯи системаи асаб заиф шудагӣ аст шумо бояд 7 коре ки ман барои шумо мегӯям ин корҳоро бояд анҷом диҳед. якум бо ягон далел бе ягон далел аниқтараш бе ягон лозимот бояд шумо ягон доруи системаи асабро истеъмол накунед.
ҳарчанд бениҳоят зиёд беморон ба назди ман меоянд ва мегӯянд ки доктор ман ба назди уролог рафтам 3-4 маротиба табобат гирифтам вале ягон натиҷа нашуд. Пас уролог гуфт ки шумо бояд ба назди духтури асаб невролог равед ва он кас барои шумо кӯмак мекунад. Вале бо ин гуна беморон дӯстони азиз невролог кор намекунад. Бо ин гуна беморон танҳо уролог, андролог ва сексопатолог кор мекунад ва хушбахтона ихтисоси худи ман ҳамин аст. Ва бояд гуфт ки вақте ба назди невролог мераванд ба онҳо бениҳоят дороҳои вазнину намедонам яъне нолозима менависанд ки баръакс мардонагиро метавонад заиф кунад. ҳатто бемороне дорам ки мегӯянд ки хубтару беҳтар будам пас аз истеъмоли баъзе дороҳое ки невролог ба ман навист баръакс мардонагӣ заиф шуд. Ногуфта намонад ки бисёр дороҳои асаб дӯстони азиз мардонагиро баръакс заиф мекунанд. барои ҳамин бетавсия духтури уролог, андролог, сексопатолог ин дороҳоро истеъмол накунед. Дуюм, бояд шумо ҳатман ва ҳатман бо ҳамсаратон озод ва ошкоро суҳбат кунед дар ҳамин мавзӯъ. Бояд шумо фаҳмонед ки мушкили шумо психогенӣ аст, яъне ягон мушкили ҷиддӣ надоред, танҳо боварӣ ба худатон гум аст ва агар ки ҳамсари шуморо дар ин ҳолат дастгирӣ накунаду баръакс ҳар вақт таънаву маломат кунад, баръакс мардонагии шумо дӯстони азиз заиф шуда рафтан мегирад. барои ҳамин бояд ҳамсари худро фаҳмонед, огаҳ кунед. ҳарчанд шумо вақте алоқа мекунеду хубам нагузарад, бояд ягон гапҳои қабеҳ барои шумо назанад, чунки боварӣ ба худатон боз якбора заиф шуда рафтан мегирад. Сеюм, техникаи нафасгирии чуқур. Бояд ҳангоми алоқа шумо оҳиста ва чуқур нафас гиред. Масалан, бояд нафасро 4 секунд ба қабли нафас мегиред ва баровардан бояд ки 4 секунд бошад. Ин бо ин сабаб аст ки яъне шумо ҳамон уровень сатҳи стрессе ки дар шумо ҳаст, кортизоли шумо бениҳоят баланд аст, дар ҳангоми алоқа ин стрессро пасттар мекунад ва шумо яъне роҳаттар мешавед ва ҳангоми алоқа мефаҳмед ки чӣ кор карда истодаед ва инчунин аз ҳамин процесс метавонед ки ҳаловат баред. Хуб дӯстони азиз, чор тои дигар гӯем ки маслиҳатҳоро мо наметавонем мутаассифона дар YouTube канал гузорем, ба хотире ки онҷо бояд мо ошкоротар суҳбат кунем. барои ҳамин дӯстони азиз, ман бо рекоменд дорам ки ҳар нафари шумо телеграм доред. ман ошкоротар дар телеграм ин наворро мегузорам. дар омада яъне телеграми манро дар рӯи экран мебинед, дар зери ҳамин навор низ ҳаст. дар омада наворро пурра тамошо кунед. боз 4 роҳи дигар ҳаст дӯстони азиз ки метавонад барои шумо кӯмак расонад ки шумо мардонагии шумо беҳтару хубтар шавад, агар аз рӯи системаи асаб заиф шудагӣ бошад. хуб дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. ҳар нафари шуморо дар телеграм интизор ҳастам. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.